Ассалому алейкум дӯстон азиз, ба диққат гӯш кинед. Ҳаминҷа чанд мошин, чанд намуд мошин меброяд. Як бародари мо мошинхар, мошинфурӯш аст. Рақамош дар рӯи экран. Чанд намуд мошин дорад. Шахсое мехостед такси бизане, айгиҷо подвику поинам хеле муқим рақам бигире, одамой бовар намедонистед, я бародара занг бизане. Мошини Мерседес ҳам дорад, Nissan Tiana ҳам дорад, Opel ҳам дорад, баъд Volkswagen, Skoda ва ҳамаи намуд мошинора дорад. Занг бизане, мошин бигире, қатиш суҳбат кине. яъне ки аз наздикӣ хоҳиш мекунем не ки пешакӣ даговор кине бародар. Пагарӯз неге бобоҷон реклама карду, мо омадем ҷавоб. Ҳамин суҳбат кардӣ, гап задӣ, да гап ту ҷавоб битӣ. Мошина пеш ай гирифтан илтимос, ай дарини ҳамин чӣ мегӯянд, глушитериш мегӯянд, дудбороякш бизане, ай аккумуляторш буро проверка кине. Пагарӯз неге боя мошини писидагия гирифт, реклама кард, даволо бизанем, бо бигире ба айёби рӯи сафар дуем. Ба ҳам худӣ ҳаракат кине, мошина санҷида бигиред. ҳам фурӯшӣ дора, ҳам аренда дора, ҳам подвикуб дора. Илтимос боз мегӯм, бибине, бисанҷе, баъд бигире. Ҳавои мошин нахаре. Рақамҳо дар рӯи экран, чанд намуд мошин аст. Бачаҳое ки намедонистед ки айгиҷо подвикуб мошин бигире, айгиҷо мисол мегем аренда бигире, ин ҳамин бародар. Мақсад 100,000 период мети, 200,000 период мети, чақчақ мекуне, баъд оста ҳар моҳ 50,000 мети, 70 мети, 30 мети. Хай бо вобаста мегӯям сухани ширин мора ҳечаш мебурад. Хиёл мегӯям ки агар як нухта вас аст, агар шӯра. Худо нигаҳдор, барори кор.